Барои хуш кардани хурмо аввал нав и дурусти меваро интихоб кунед. Хурмо бояд бе нуқсон бошад. Ранги норанҷи и дурахшон ва пӯсти сахт дошта бошад. Ҳатман думчадор бошад ва думчааш хушк бошад. Тамъи мева барои хушк кардан фарқ надорад. Меваҳои сахт пухтарасида ва мулоим барои хушк кардан мувофиқ нестанд. Дар филми мазкур мо ба шумо технологияи хушккунии дастӣ ва саноатиро нишон медиҳем. Аввал пӯстлохи хурморо тоза мекунем. Ҳатман пӯстлохи атрофи думчаашро канед, то тоза карданаш осон шавад. Аммо кӯшиш кунед думчааш канда нашавад. Пӯсташро тунук гиред. Дар ягон ҷои хурмо пӯсти изофагӣ монданаш мумкин нест. Ин таҷҳизоти автоматикӣ барои тоза кардани пӯсти хурмо мебошад. Вай корди махсус ва дорандаи мева ё присоска дорад. Аввал дастгоҳро даргиронед. Хурморо ба он часпонед. Бо поятон муфти дастгоҳро идора кунед. Корд ба таври автоматикӣ хурморо аз пӯсташ тоза мекунад. Дар ин таҷҳизот меваҳои гуногунро тоза кардан мумкин аст. Дар назди дастгоҳ мизи иловагӣ ё қуттӣ гузоред. Вақти истифодаи дастгоҳ қоидаҳои техникаи бехатариро ҳатман риоя кунед. Бухкунии хурмо барои нигоҳ доштани ранги зарду норанҷии хурмои хушк зарур аст. Агар хурморо бе бухкунӣ хушк кунем, маҳсулоти тайёр қаҳваранг мешавад. Дар рӯи он микроорганизмҳо пайдо шуда, таркиби маҳсулотро вайрон мекунад. Сулфур вақти сӯхтан гази SO2 ҳосил мекунад, ки барои ҳаёт хатарнок мебошад. Вақти бухкунӣ талаботҳои бехатариро ҳатман риоя кунед. Хурмои тоза карда шударо ба қуттиҳои пластикӣ то ду қабат мечинем. Қуттиҳоро дар ҳуҷраи махсуси пӯшида барои бухкунӣ ҷойгир мекунем. Хонача ҳатман ҷои ҳавогузар ё витишка дошта бошад. Сулфурро дар мегиронем. Бо тези ба хонача аз меваҳо дуртар мегузорем. Дари хоначаро маҳкам мекунем. Хурмо дар дохили хонача 12 соат фумигатсия мешавад. Меъёри истифодаи сулфур барои 1 тонна хурмо ҳамагӣ 1 килограмм мебошад. Барои овехтани хурмо ба мо ресмон, қайчи ва дастпӯшак лозим аст. Хурморо аз думчааш сахттар мебандем. Масофаи байни ҳар як хурмо бояд на кам аз 10 мм бошад. Агар хурмо ба ҳамдигар ҷафз шавад, захмдор шуда мепӯсад. Шадаи хурморо дар ҷои хуби шамолгузар овезон кунед. Агар дар ҷои хушккунӣ ҳавогузарӣ ё вентилятсия кофӣ набошад, истифодаи шамолкунакҳо тавсия дода мешавад. Баъди 7-10 рӯзи овехтан, хурморо бо даст оҳиста нарм кунед. Эҳтиёт шавед, ки пӯсташ зарар набинад. Хурморо аз шадааш буред, ресмонҳояшро гиред. Барои бандубасти вакуумӣ ба пакети вакуум ҷой кунед. Дастгоҳи вакуумкунакро кушоед. Даҳони пакетро ба дохили дастгоҳ гузоред ва онро даргиронед. Дастгоҳ ба таври автоматикӣ аз пакет ҳавояшро кашида гирифта, маҳсулотро бандубаст мекунад. Маҳсулоти шумо ба таври зарурӣ бандубаст карда шуд. Хурмоҳои хушк карда шударо дар ҳарорати аз 0 то 4 дараҷа дар халтаҳои махсус дар ҷои шамолгузар нигоҳ доред. Макони нигоҳдорӣ бояд тоза, дезинфекция шуда ва хушк бошад. Хурмои хушкро дар халтаҳои пластикӣ нигоҳ доштан мумкин нест.